Ассалому алайкум, меҳмонони азиз ва дӯстони канали ман. Здравствуйте, мои друзья и гости моего канала. Духтарои меҳрубон, инами ҷаҳози як айчи як бор омадагиай. Ҳозир нигаҳ мекунем, дар дарунаш чӣ дора. Ай Стамбул бор омадагиай, Турсия. Бинем, ки дар даруни чӣ рои мукадиян. Рости гап, ман, духтаро, уқа сари кор намебарам ба ҳами чио. Ҳами подписчикон бисёри баъд: «Апа, биёр, апа, биёр, апа, биёр». Дига хай, вай кам гуфтам, майли. Ҳами бисёр зора кардам подписчико, ки биёр, биёр гуфтанд. Ҳар рӯз занг мезананд, ҳар рӯз мегӯянд: «Биёр, биёр». Дигар, рости гап, духтарҷоно, гуфтам, хай, меёрам. Иминой барои подписчикои худма, барои ҳамаё меёрам. Ака не, уқа ман ёра намефурӯшам. Ҳамта яке яке мефурӯшуму уқа бисёри баъд, рости гап, намефурӯхтам. Анака ҳозир ёра рӯй кардан. Ман як ду рӯз дар хона будам, ҳами язнату савдо мекард. Ана кӯдакбон будам, рости гап, набудам. Ҳами бечора посылкачаи мо як чанд рӯз шудааст, дар ҳами ҷа истодагия. Анака ҳамин насибаш ҳамин рӯз будааст. Гуфти урусо, ки лучше поздно, чем никогда. Ана ҳозир мебинем, ки чӣ рӯй мукардан. Иншоаллоҳ, айқафош бо яктаи дига ҳай. Ана не, ки ҳамиқа ки мо дер кардем, рӯзи душанбеи ӯ душанбе да карго, охирон карго ай Турсия вай кардааст, охиронаш омадааст. Мо уже рӯзи чоршанбе, рӯзи чоршанбе ӯ ҳафта гирифтем, ки уже дига мора мақсад дига ҳамта истодааст. Брон кардема, мондемаш. Ана барои ҳамин, духтарҷоно, вай мекунем. Иқакгабо кирторам нишонтим. Ана ака, барои ҳамин ва ё истодагиан. Табубураш мараҷон. Анак, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, нигаҳ мекунем, ки чӣ рӯиму кардан, мебинем. Ана наҳум числа, Худо насиб бигардона, Парвардигор рӯзӣ бошад, духтарҷоно, наҳум числа ушам роӣ мекунанд. Ҳама чиз соз, ҳамаш зур. Не ки ба фикрам, ҳамин сол ака налогора мехезоронанд, духтарҷоно. Хабарҳои хуб, ки бори хуб омадаистааст. Хабарҳои хуб, ки бори тоза, сатрои тоза омадана. Ана хабарҳои нохуш, ки налоги давлата налогора мебардоранд. Бо бисёриш, ки ҳамин бор омаданда налог, мақсад муда налог мешавад, налог зиёдтарак мешавад. Анака, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, духтаро, ман нишонтон метиҳем. Баъди и бо, духтарҷоно, ман ҳамин суратҳоро меброрам, то ҳамун суратҳои духтаракое, ки ва сатранд, суратҳошона меброрам. И сатрои брендовиянд, сатрои брендовый Турсиянд, духтарҷоно. Ана чӣ мекунем, насиб, иншааллоҳ, ҳозир мебинем чиянд. Баъд бо Худованд розӣ бошад, наҳум число ушам роӣ кунанд. То наҳум числоро карго нестай. Баъди наҳум числа бо ай Турсия карго меояд, Худо хоҳа. Хай, фақат барои подписчикои худма, барои духтарҷонои худма иминои бисёр гуфтанам, духтаро, барои ҳамин қара ман дига заказ мекунам. И тарич монда ба иҷа монам, шу нишон шубтем гардунаш баром. Қара, духтарҷонои ма, ки боше, шуморо ман соҳиби ҳамин подписчикои худма, дӯстои худма, хоҳарҷонои худма, духтарҷонои худма, соҳиби сатри Турсия, соҳиби сатри хушрӯту мекунам. Духтарҷоно, ози ман вай мекунам, баъд бо мебинем, ки чия. Анака, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана нигаҳ кунед, духтаро, ина хеле сатран. Ина нигаҳ кунед, дифференсе. Ё ҳамаш брендовиянд, духтаро, сатро ҳамаш брендовиянд. Ин ман якта якта вайшон мекунам, баъд насиб боша, иншоалло. Ина диде суратҳошо, баъд вай мекунам, ҳамун суратҳои духтардоракорам чишу мекунам. Ина нигаҳ кунед, духтаро. Баъд суратҳошо пага, насиб боша, кашол мекунам, ака, баъд вай мекунам. Ина нигаҳ кунед, духтаро, ҳозираша ҳамита визуально, ҳамита камака ки нишонту метима, баъд бо вайту мекунам. Баъд Худо насиб гардона, духтарҷоно, баъд вайту мекунем. Бо ҳуйша суратша дар видео мемонам, ту мебинӣ. Ина насиб боша, нигаҳ кунед, чӣ хел хушрӯакам. Иё ҳамаш брендан, духтаро. Визуально ман нархи навоша, рости гап, Ҳозир мебинам чандиам, ҳами қастарасае мекунам, то ки чтоб қимат наша. Ман соҳиби моли покту соҳиби моли хушрӯту мекунам, духтаро. Моли Турсияро шумо медонед, чӣ хелиян. Баъд мақсади гапи ман, ки стараться мекунам, ки ҳами қимат набошанда. Нигаҳ кунед, духтарҷоно, оли ба суратҳоша мепартом. Ту чӣ хел хушрӯакан, бинед. Ё ҳамаш сатран, духтарҷонои ман, ки бошед, ё ҳамаш сатран. Ина, ина брендовый сатр, духтарҷоно. Так что апатун барои шуморо ҳаракат мекунад, Худо насиб гардона. Ман шуморо хафату намекунам. Шумо иқа мана поддержка мекунӣ, иқа мана дӯст медорӣ, ман шуморо бо инда зиёдтар дӯст медорам. Ҳамин мегӯянд, оҳиста оҳиста, ками беғам, майда майда соҳиби чизе ки боша, оҳиста оҳиста сарусма нашида, ман шуморо соҳиби сатрои хуб мекунам. Духтараки худам дар Турсия, духтарҷони худам рӯй мекуна, Фаридаҷони худам ёро рӯй мекуна. Ина нигаҳ кунед, духтаро, чӣ хелиян. Сатрора дидед, чӣ хел хушрӯан? Ина необычный сатроан. Пага насиб, иншоалло, ман иёра вай мекунам. Сангоша диде? Иё брендовиян, духтаро, Деференс. Ина бренд Деференс будастанд. Мақсади гапи ман ки, духтаро, ман шуморо мақсад, ина нигаҳ кунед, духтарҷонои ман, ки боша, инамё ҳамаш сатран, сатр, румол, ҳама чиз ҳастанд. Ина ин намудакш будааст, инаи расцветкош, инаи намудакш будааст, и расцветкоҳош дидем. И друнакира куяташа ҳуй камардаҷон, бовар кунед, ки то пагара экирман тоқатам наметиҳад шуморо як нишон дубтем. 2500, моя хорошая, 2500. Ку ҳуйшка, покза ҳуйшка. И шарф боша ё ки чи, палантин, шарф боша, румол боша ку ё сатра. Ҳо, инаи румол будастан. Ина нигаҳ кунед, духтаро, то ҳуйшкада ма ҳуйшка. Е, ҳуйшка, покза ҳуйшка. Ина нигаҳ кунед, духтаро, чӣ хел хушрӯ будастан. Ё румол будастан. Ина нигаҳ кунед, духтаро, необычный пахтаи тоза, духтаро, сангшам тоза, тканшам тоза, тоза пахта, ё тоза пахтаан, духтарҷони ман. Ӯ старакш монда, мардаҷон, бо ёша нишон ки. Ина ёш, ёш ҳама нимаш сатрам, ба фикрам, нимаш шарфа. Не, нимаш румолу, нимаш. Куйна мирам ятшавуйка ура. Ура мона боша. Ранги ҳами боша. Ҳозир ҳуйшу накардем, намедунем ки чия. Куда ҳуйшу мекунам, мебинам. Бо суратакошам вай мекунам. Инаи духтаро чия? Ина мешавам я ҳуй кумардаҷон. Инамон. Инами хеле румолакҳои сатрии хушрӯ. Дидед, духтарҷоно? Ина мешавам я ҳуй кумардаҷон. Шуга баъд ман и духтаро да нишон метим ё чия? Успеть накардем да, успеть мекардем, зур мешид. Нигаҳ кунед, духтаро. Инро бинед, чӣ хел хушрӯакан. Дирозиша бинед. Ини хел бори хушрӯ. Ина чӣ хел хушрӯакан, духтаро. Бениҳоят хушрӯ. Ина нигаҳ кунед, чӣ хел фасона. Ана ку шура. Ана баъд ё ёш инам хелиян, духтаро. Ина нигаҳ кунед, восьмёркаҳан, беҳад хушрӯакан, духтаро. Ина цвети сурхш, ина цвети бежевиш, ё ҳамаш восьмёркаан, духтаро, ё ҳамаш серия қатӣ меоянд. Инаи цвети Тёмно-синий. Нигаҳ кунӣ. Цвет ша дидед, чӣ хеле хушрӯам. Ё ҳамашам хелиян. Не, бе. Ине цвети пудраш. Инаҳа. Ём ҳамаш серия қатян, духтарҷоно. Баъд инаира нигаҳ кунем. Ҳозир нигаҳ кунед, чӣ хел хушрӯака. Ман ҳамиёро ҳозир шуморо ҳамита нишонту метиҳам, баъд бо суратоша як вай чӣ кардан бо меброрам. Шу ина нигаҳ кунед, чӣ хеле. Ха, шумо медунед ёра чӣ хел хушрӯан. Ё ака барои ваям нестам буда. Инара цветкоша диди? Нархоша ҳозир мебинем чандиян, духтаро. Инаи восьмёрка хакияй. Ина. На, нигаҳ, чӣ хел меоянд ё, духтаро. Ё партия серия қатӣ меоянд. Ина иҷа мемонем шу, ина цветош. Мақсад ина цветоша ма итари мегардонам. Шумо бинешу чӣ хели цвет дорам. Инаи цветош. И дифференция. Намира я бор я ташахуйка барои гуфта буд, ки нимаш сатана, нимаш чиян. Нимаш палантин, нимаш румол. Не, иш румола ю. Ём румолам? О. Ина ём восьмёркора бинед, чӣ хел хушрӯан, духтаро. Цветоша. Савза бинед. На серенькиша бинед. Ё ҳамаш савза. Ина цветакошуа бинед, духтаро. Мақсад кунем тари шу мекунам. Шумо бинед шу цветоша. Ина нигаҳ кунед, духтаро, чӣ хеле хушрӯакан. Ина ё ҳаму ина миёҳан. Ина. Ку биё иёра исканда, мардакҷон. Ина ё дифференция, ё беҳад хушрӯан, духтаро. Ҳамқа хушрӯакан, ки оли ма суратоша нишонту метиҳам. Ина нигаҳ кунед, чанд цвет аст. Мақсад ки ина нигаҳ кунед, чӣ хеле хушрӯан. Ё бренд меянд. Шумо худто медунед, мебинед шу дар Турсия, дар сайтҳо ҳамаша мебинед. Ака нав ина ёра бинед, чӣ хушрӯан. Цветора бинед. Пага оли бо данаи калакора часпондем, калои кали холӣ истода. Ина, духтаро, ака данаиҷа магари мана. Ина данаиҷа мечаспонам, бо шуморо нишонту метиҳем суратҳои калои калм дар.